Салом духтаро, ирӯз ман навол мебурам ки якта ба якта ҳамон комплекташ мода нишончиям, барои ин ки бисёр савол додем чӣ дорад, ай чанд намуд чиай. Так 22 чӣ дорад? Сар мекунем. Куртача қати ҳезорчаш бад памперс. Бо куртачаш қати хеле ҳезорча, маҳкамак ҳезорча. Дальше бо мерем комбинзон дорад. Бо мерем якте дига комбинзон дорад. Комбинзон кнопка қати, комбинзон камтар бо мебастагӣ дорад. Баъд шапочка. Баъд антицарапка дорад. Антицарапка барои почош. Баъд румолча дорад 4 дона румолча барои оби даҳан мерехтагиш. Баъд болиш дорад, ки сараш пачақ нашавад кӯдака. Дальше уже слюнявчик дорад да барои гарданбандиш. Инам хеле гарданбандишда ина. Гарданбандишда. Дальше гарданбандиш еҷа 4 доштаи. Бо ин намудо дорад. И барои бастанаш и қати кнопкаҳо. Иам слюнявчик дорад. Дорад инаи миёнбандаки уголокаш. И худаш ина уголок. Ранги плёнкаи ҷашта уголоки кӯдака мепечонад. И всего 22 предметай.